салом алайкум бардарони азизи дилу ҷон, хуш омадем ба канали ма Баҳром Медиа 01. ҳазор омад барои дастгириё, барои поддержка, барои ҳама. Чӣ хеле ки ваъда кардем ки мақсад дер кардем я мошин падарка. Нигоҳ кун бародари азиз. Ровна 2000 билет мондагиай, 10 та дигаи айфон дар Тоҷикистон. Айфон 14 дар Тоҷикистон дар копси чи? Иксера чӣ хеле ҳам хеле карочи ина. Нигоҳ кун бародари азиз, 10 донаи дигаи ҳам хеле айфон кадом нафаре ки ҳозир 50 та мегира. Ина хеле айфон падарка пачкан ин айфоно ина. Айфоно пачкан мақсад документҳо мақсад истифода бурдаги нестай. Ина айфон 10 дона дар Тоҷикистон айфон. Тамом баъди 10 нафар дига айфон дода намешавад, барои ки обшикари 70 та айфон шид. 10 кас ай Тоҷикистон ҳозир билет мегира, 50 таи билет мегира. ҳозир метона рӯзи бозӣ бия айфонша бигира брава. 1000 амати калон барои дастгириё. Нархи билет 1000 рублай бародари азиз. рӯзи якшанбе финал. Всё тамом. 29 мешава якшанбе. рӯзи якшанбе финал бародари азиз. ҳар рӯз видео мекунем 2000 билет мондагиай. хайра медонед на яспи гарени баъд ясп пас метаи хеле гарени шайна суми ҷели қатъи ҳар ча ҷа мекунӣ 80000 90000 доллар мешава. баъд суми мешава 2022 хеле 21 гарени баъд я ҳафта салона пробегиш 10000 11000 хидматиш кардагиам. любоит биза зиндагиро хеле дар космос мебинӣ гарени баъд бозии оянда да мешава. главни шоҳ-ҷоиза чӣ хеле медонед кортежай ина дар пои номеро карта 19 801 картаи мо ба номи Мансур мебура. то карта то зан картаро набинем ба номи кияй пул напартоин. бинен карта ба номи Мансур буромад сума партоин. балки бисёр мошенника ҳозир ҳамаи тикток истуса чиро мекунанд. картаи беном чӣ хеле ҳамо кашилока киви кашилока мо хеле чизо надорем бародари азиз. ҳамин илтимос надорем на партоин. ҳол ба инҷои гапои моро мебуранд мақсад хеле мекунанд. барои ҳамун илтимос дар тикток билет нагирен. главни шоҳ-ҷоиза хона коттедж, дуюм шоҳ-ҷоиза ҷеле, сеюм 223 Lexus, Avalon, BMW, боя Мерседеси дигаи гарени зур, 10 таи дига сечка, 10 таи дига айфон, 10 таи дига велик, 2 миллион дига конверт, вообще гарени короче зури зур. бо я духонага падарка, бо я Lexus RX 350, я таи дига 330 мақсад падарка, бо я Infiniti дига падарка. хайна барфо ҳам овуш деса ғалдестан. бо чӣ? хайна бо я мошин дига просто ҳам қадари лататрон хуш мекунем ба хотири дер карданмон. хай мо дер накардем, мақсад билет худаш ҳам хеле дер рафтестай. хай хитон медонем зимистон ҳозир хам дар қинай. хеле 3000 билет мешид. хитон медонем ки ҳам дер 4-5 рӯз. барои ҳам 1000 амати калон кадомит ки моро мефаҳмӣ. нами ҳозир худа дар комментария нависида ки ака бозӣ нӯҳ чӣ шид, ака бозӣ нӯҳ чӣ шид. чӣ ҳамин гапа гуфтана бародари аз як донаи дига билет хотири мо буги. мешава билетш буд, мешава бозӣ смела мезгара, мебинӣ ки бириди худованд насиб кард. миёй яке ҳамин шоҳ-ҷоизаро мегирӣ мейрай. дига чӣ мефурад? хайна худат бо баҳо бутед. 1000 омад барои дастгириё. баъди гапзанӣ куллача видеои старти бозӣ мебурад. илтимос лайкша монем подписатсия кунем ки мо Opel падаркай барои лайкзанӣ. мо Opel падаркай просто ягон подписчик мебураша бо ям мошин дига просто так. хайна айфонҳо омадан 10 та айфон тайёрай. ҳама чӣ бугем тайёрай. мо фақат старти чираш дадорем. шумоаш дадорем ки ядонаи дига билет бигирем. билетш будша бузганем. ина дар пои номеро карта WhatsApp. хотири мо як донаи дига билет 1000 амати калон. рӯзи 29 соати 8 ба вақти Москва, 8 ба вақти Тоҷикистон. ба вақт сабтем 6 ба вақти Москва, 6 ба вақти Москва, 4 ба вақти Тоҷикистон. рӯзи якшанбе хай бо 100 билет да мегум. 100 билет ки буромад автиқша мегум ки чанд хадар чӣ хеле чӣ дар куҷо мешава. 1000 амати калон зинда бошед. худованд нигаҳбон.